دوستان عزیز، السلام علیکم. امروز 18 январи соли 2026 мебошад. ман соҳ саломат аз ҷумҳурии исломии Эрон баргаштам. худо ба шукр. бинобар сабабҳои ки аз мо вобастагӣ надорад, ман борамро оварда натонистам. медонед дар он ҷо вазъияти сиёсӣ чӣ хел шуд. ҷони худамро овардам, худо ба шукр. худо хоҳад то охири мавсим мо борамон биёрем. аз он ҷо мо чормағзҳои пекан харидем дар даруни гулдор, пайванди чормағзи канадагӣ, амрикоӣ, чормағзи гир, чандлерҳо, пекани бепайванд, ангурҳо, анорҳои беҳтарини дунё, бодом, зардолу, ман ҳамин чизҳоро гирифтем. инчунин мумкин як контракт киви шавад, лекин бисёр саргардонии бад шудем, бисёр масрафи пул бисёр шуд. хай худо ба шукр ки соҳ саломат баргаштам. ҳозир ман ба шумо ду намуд ниҳоли ду намуд себро пешниҳод мекунам ки бисёриҳо ин себҳоро кофта гаштанд то боғ обод кунанд. ин себҳои голландӣ мебошад. якаш себи голден ки голдени оддӣ не. ман ин дасти маро бинед, ин голден аст. ин як 400 грамм 500 грамм будагист. инаш аз мағоза ман гирифтам 40 сомони килош. ман аз они ҳамин модари ҳамин себ анамин модари ин себ. ин ниҳолҳо 2 сола мебошанд, 3 солагиаш мешуд. мо гирифта овардем. ин кам аст, истеҳсоли худи мо Тоҷикистон аст. ин себ биноҳат себи бозоргир аст. хай набинед, дар амборхона дар ҷои салқинӣ то баҳора меистад, вайрон намешавад, сифаташро гум намекунад. яъне маҳсулоти ба сифаташ инро 40-45 сомон меҳргонро 45 сомон бо супермаркет аз меҳргона арзонтар аст. ана ин аст ниҳоли ҳамин себ, нархаш 45 сомонӣ. ба телефони 988 30 59 99 занг занед. агар шумо аз ин ниҳолҳо дастрас мекунед. 988 30 59 99 нархаш 45 сомонӣ дар деҳаи Чорбоғи, ноҳияи Варзоб. ана ҳамдиёрони азиз, ин себи буд голдени голландӣ. кадоми номашро аниқашро донад, нависад мешавад. дуюм себро нишон метиҳам ба шумо. себи чорни принц. ин ҳозир сурхаш мондааст, ин сиёҳ мешавад. ин ниҳолҳо қадри ин ниҳолҳо бинед, аз ман баланд, ман 190 ҳастам. ин ниҳолҳо бо гуронда шудагӣ аст, вале 1 метраш даруни заминда. ин аз ман баланд шудааст. ин бақуввати ниҳолро бинед, чӣ қадар бақувват ниҳолҳо ҳаст. ин себи чорни принц, ин сиёҳ мешавад. гӯям ба шумо, сиб сиёҳ мешавад. инам 45 сомонӣ. телефони 988 30 59 99 деҳаи Чорбоғи Варзоб муроҷиат кунед. ба ватсап, ба телефон муроҷиат кунед. аз ин себҳо харидорӣ карда боғҳо обод кунед. ҳамдиёрони азиз, шумо боғҳое обод кунед ки аз ниҳолҳо меваҳои хушсифат бошад. хоҷам боғдорӣ боғдорам нашавад ки шумо пули бисёро сарф мекунеду ягон фоида намебинед. шумо боғе обод кунед ки аз вай пул ёбед. мана ин дарахтҳое ки ман мебиёрам, ин дар ҳақиқат боғҳое мешавад ки пул мешавад. яке себи дигараш ана онҷа нишонте вай пинкледи рози гулоб буд ки камтарак монд. ана 15 000 дона буд. одамо 2000, 3000, 4000 дона бурда боғ карданд. кам дона буд. аз ҳам харидорӣ кунед, биноҳат нағз мешавад. барое ки себҳои маҳсулоти себҳои ба сифат мегиред. ҳамдиёрони азиз, мо дар ин ҷо ниҳолҳо бисёр дорем. пурсон шавед 988 30 59 99 ба шумо мефаҳмонад ки чӣ доранд, чӣ надорад. нархашро ҳам мегӯянд. ана ҳамдиёрони азиз, мо ёрдамчии шумо дар боғпарварӣ мешавем. чӣ қадар ақлу заковате дорем, ба шумо кӯмак мекунем то шумо боғҳои хуб обод кунед. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. такрор мекунам, нархи ниҳолҳо 45 сомонӣ. 988 30 59 99 деҳаи Чорбоғи Варзоб. дар паноҳи худо бошед.